Салом алейкум, бародаро, лайкҳоро бизарен. На магазини акаи Субҳона, бародаро, тамошо кунед, любой модел телефон аст, бародаро. Лайкҳоро бизанед, телефонотон бишканад, телефон хайр бин. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Субҳон, бародаро. Ина масалан кредит додесим, то солнава кредит додесим, бародаро, бин. 50% шабти 50% қай. Бе фоиз, бародаро, кредит метаем. Неми аз 32 ҳазор сомон наметаем ша. Ҳазор сом шабтен, ҳазор сом шаб баъд биёрен мешавад хеле. Болош даст сум намемонем, бародаро. 400-500 сом фоиз намемонем, бе фоиз ай, бародаро. Ина Redmi Note 8 Pro 1800 сомон ай. Бе фоиз қарз 50% шабте 50% шаб, братан, бихбига. Ина Redmi 9 дорем 1100 сом. Ина 50% шабте iPhone 11, 12, 13, любой модел iPhone-ро, бародаро, дорем. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намея, бародаро. Чӣ телефон дар кор дар компютерам нависен, видеои оянда дар канал фур метем, бародаро. iPhone 13 аст, iPhone 12 аст, iPhone 11 аст, S20, S21, S10 Plus, A31, A51, A12, любой модел ҳаст, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18. Любой ҷо, бародаро, доставка бесплатно, любой ҷои Тоҷикистон. 50% шафтем, бародаро, 50% ша бирен 10-20 ҳафта то бихарен, кек сумдор шин, ба биёрем битен на. Тамошо кунем, бародаро, любой модел ҳаст ина. Магазини акаи Субҳон, кӯчаи Баҳор, шаҳри Қурғонтепа. На, ма любой модел ҳаст, бачаҳо, биен на. Инҷа любой модел телефон аз магазини акаи Субҳон.